салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон аввори имрӯза ҳаст бозам анами намуд барашкаҳои новинкаи хамелёни тоза якум сорт, дизайни нав духтаро сангҳои хамелёнгатӣ. нархушон духтаро 190 сомонӣ. нархи донашои обтон гирем бояд чи арзон мекунем. духтарако боина як ранги коричневӣ фасони дигари тагаш фиолетовӣ. ирам 3 метрш духтарои хушрӯ 190 сомонӣ. тоза хамелён духтарако нигоҳ кунед. ина духтарако бо як ранги серии новинкаи фасонак. сангоё духтаро хамелёнак дизайни нав омада. гули каҷак. ина духтаро бо як ранги дигари кабудоз дар аввали навор нишон додам ва дигар буд дигара таги фиолетови баланд даррай бош кабути осмонӣ. ина духтаро бо як ранги грязнорозовии дигар таги иам духтара кабутая кабут будай духтарако дидин рангошон беҳад фасонак. ина духтаро бо як ранги дигари дигар тагиш сиёҳ буда иша духтарако. ина духтаро бо як ранги розвичаи аҷоибот хушрӯи дигар дидин.